дар шаҳри Турсунзода корҳои кабудизоркунӣ идома дорад. дар ду тарафи шоҳроҳи Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинон корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ бо иттиҳоду сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа ҷараён дорад. барои сабзу хӯрамгардонии гулгаштҳои шоҳроҳ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамъиятҳои деҳот гулу буттаҳои оройшӣ ва дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонида шудааст. дар шаҳри Турсунзода корҳои созандаву ободгарона идома дорад. сокинони шаҳр бо як рӯҳияи баланди созандагиву бунёдкорӣ, бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ аз паҳи тозакориву ободкорӣ ҳастанд. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дастгирии соҳибкорон, фаъолон, имрӯзҳо дар шаҳр бунёди корхонаҳои санъатӣ, сохтмони симхонаҳои иловагӣ, таъмири роҳҳои нақлиётгар, чароғонкунии кӯчаҳои шаҳр вусъати тоза гирифта, тамоми кӯшиши хайрати худро ба он сафарбар менамоянд. сарҷамъии сокинон дар ҳашарҳои умумӣ бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва бо азми қавӣ даст задан ба корҳои ободонии диёрашон шаҳодат аз он медиҳад, ки пайваста дар талоши онанд, ки диёри худро ободу зебо гардонанд. бояд гуфт, ки имрӯзҳо дар тамоми корхонаву ташкилот ва деҳаҳои ҷамоатҳои деҳот корҳои ободониву созандагӣ муташаккилона ҷараён дорад. аз ҷониби кормандони муассисаи манзилию коммуналии шаҳри Турсунзода дар тамоми мавзеъҳои шаҳр, кӯчаву хиёбонҳо ва гулгаштҳо корҳои заминавӣ ба роҳ монда шудааст. дар корҳои ободониву кабудизоркунии шаҳри Турсунзода ба пешвози ҷашнҳои миллии таърихӣ сокинон ва кормандони корхонаву ташкилот низ рӯзҳои истироҳат дасти ёрӣ мерасонанд, то дар шукуфоии шаҳри худ саҳмгузор бошанд. умед аст, ки бо сарҷамъии мардуми меҳнатқарини Турсунзода ҷашнҳои миллии мамлакат дар сатҳи баланди ташкиливу фарҳангӣ истиқбол гирифта мешавад.